О, рости. Ҳамун рака ҳамун пеш гуфта гуфта ба бар буромадан мегирам. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Манам мегам, бобоҷони беқарор, бобоҷони ҳамакора хорот мекунад. Як дӯстони азиз, қарор дорем як дар дили шумо мо реклама карда будем гӯсфандҳои ҳамин бародар тасмим гирифт, ки тамоми гӯсфандҳояша фурӯша ба нархи арзон. Ҳар нафаре ки гӯсфанд барои мол кардан, биз барои куштан, яъне бузои ширам доранд, барои гӯшт доранд ё ки фирмаҳои бақувват доранд, дар Москва, 1000 гӯсфанд аст, бародарон, қариб 700-аш, яъне гӯсфандҳое ки бара мекардагӣ ҳастанд. Ҳамин бародар ба нархи арзон 1000-та. Агар каме дур бародарон, метавонед шумо чӣ кунед? Аз панҷта боло барои гӯшт, барои мол кардан, ай панҷта боло дар ин Москва Подмосква харид ай панҷта боло метавонед 50-та бигир ба фирма тавар дидоне ки мегӯ акаҷон меёшам, ман мегирим, мерам. Ба ҳамон хотир инаи баракафои бузичҳо, яъне гӯсфандҳои думбадорак дорад, канкарониш меган, барои гӯшт, барои шир, тамоми намоди гӯсфандҳо аст, бародарон. Рақама дар экран, илтимос ёд инаи чизе ки гӯсфандҳои ҳуй кардем, ки ҳамаш барои хонаҳои хулоса, аз инҳо барои мегзарем тарзи бо дигар, яъне ки бо нархҳо мода аст барои баракиниам хеле ёшу ҳархела мисол дорам. Бизҳои ҳастанд, ки қариб як сатил шир мети, агар О, ҳамун бузои сафедо як сатил, як сатил. Як сатил чанд? Панҷ, 10. Ҳам 5-6 литр мешавад. 5-6 литр як бузи. Як вақт дай саҳар. Хулоса, ки оз мерем бо тарафи модаҳо чи нароз дирстар. Ман бародарон, гӯсфандое мебини, инҳо барои шумоанд. Тамошо кунед бо видеора. Илтимос, фаромӯш накунед, ки инҳо омада, суҳбат карда, дида, чақчақ карда ба шуморо. Акадме ки мехоҳед доставка гирифт, шумо залогтона перевод мепардад, ки барои фаромӯш карда, яъне фаҳм карда дар пешакӣ бурдан дигар рақамош мепартанд. Ба он хотир тамошо мекунед. Борга съёмка шуд, бо мерем дигар деталота бигим, микрофона мекунем. Инай бузо калон ҳамиё мақсад як. Ассалому алайкум, хуб ҳастед? Тенҷа, бачаҳо, гӯспанди фурӯшӣ, бизи фурӯшӣ барои шумо дар Подмосква. Ҷоиҷа кадом районай? Воскресенская. Бародаро, барои шумо инамҷа бизои ширтӣ, бизичаҳо, бароҳои гӯспандои фурӯшӣ, ҳама ҳамин барои шумо, дӯстони азиз. Деталота бигӣ, деталот. Ина иш Трамп ном дошта бо баъд Трамп. Хуб, дӯстони азиз, кадме бизи гӯспанди фурӯшӣ дорем? Э, харид мехаридагӣ дурустараш. Инаи Ҳасани оператори мо, бародари қанди мо, инаи чиаби ҷои ширтиш чӣ мегӯянд, синаш хо калонай бо ини аяқош такай пакаям хел рафтаиста. Бигардун, мола, бигардун. Эй, ай, гиҷо рафт? Ё меравам, бобояша сар метӣ. Хуб, дӯстон, связь даҷа безеба, намедонам чӣ қадар ман метавонам. Бобояша мегирем. Хуб, дӯстон, бизи гӯспанди фурӯшӣ кадмед эфира баъдиде ман чӣ мекунам, рақамошо дар комментария менависем, рақамҳои ҳамон савдогар ё ки соҳиби ҳамин молбора. Бас ё ки ака Ҳасанҷон боша, рафтем, амак боша. Дӯстон, алло, нигаҳбонту, бо суҳбат мекунем, связь надорад.